рӯзу рӯзгоратон бахайр бошад. тамошобинони азиз, бозии даври 14-ами Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал аст. бозии марказии давр албатта ки имрӯз мустақиман якҷоя тамошо хоҳем кард миёни дастаи Сорокампания ва Сипар. ду рақибе ки солиёни зиёд муқобили ҳамдигар аз зумраҳои рақибони сарсахт мебошанд, имрӯз акнун ба ҳам меоянд ва мебинем ки дар бозии марказии давр чӣ натиҷаро ба қайд хоҳанд гирифт. албатта Сорокампания ҳоло дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи аввал аст бо касби 33 имтиёз ва дастаи Сипар бошад дар зинаи панҷум аст ва агар дар хотир дошта бошед, дар даври гузашта Сорокампания тавонист ки бар Истиқлол зафар ёбад, дастаи Сипар бошад бо дастаи Истиқлол тавониста буд ки дар Хуҷанд натиҷаи мусовии 5-5-ро ба қайд гирад. албатта он ҷо як вохӯри бисёрам ҷолибу ҷаззоб буд ва дар ҳайати дастаи Сипар дар ҳамон вохӯрӣ Эдуардо Агналдо, бозигари бразилӣ ки даста дар нимаи дуюми мавсим ба ҳайаташ ҷалб кард, як вохӯри бисёрам ҷолиб нишон дод ва беҳтарин бозигари вохӯрӣ низ эътироф гардид. ва имрӯз акнун мебинем ки Эдуардо Агналдо муқобили Сорокампания чӣ гуна бозӣ мекунад ва албатта дар ҳайати дастаи Сорокампания низ бозигарони хориҷӣ махсусан аз Бразилия даъват шуданд дар нимаи дуюми мавсим ва мебинем ки ин бозигарон имрӯз Андерсон да Силва, Хуго Кардоза Алвес чӣ гуна дар майдон аз худ дарак хоҳанд дод. умуман дар бозӣ бо дастаи Истиқлол ки Сорокампания он ҷо тавонист ки бо ҳисоби 2-0 Истиқлол яъне рақиби асосиро дар пойгаи қаҳрамонӣ шикаст бидиҳад ва дар Суперҷоми Тоҷикистон дар оғози мавсим Истиқлол ҳаракат тавониста буд ки бар Сорокампания зафар ёбад ва он ҷо аввалин бор дар таърихи хеш тавониста буд ки унвони қаҳрамониро дар Суперҷоми Тоҷикистон оид ба футзал ба даст орад ва Соро тавонист ки қасди ҳамон бохӯр аз Истиқлол гирад ва имрӯз акнун бозӣ боз ҳам ҷаззобтар Сорокампания ва Сипар мо шуморо интизор аст ва мебинем ки чӣ натиҷа ба қайд гирифта хоҳад шуд. дар вохӯрӣ бо Истиқлол тамошобинони азиз аз ҳайати дастаи Сорокампания дарвозабон Нуриддин Ҷабборов беҳтарин бозигари вохӯрӣ эътироф гардид, ҳамчунин ба задани гол даст ёфт. Хуго Алвес Кардоза бошад, бозигари бразилӣ низ ин бозигар низ дар ҳисоб гол дошт. ҳама чиз барои баргузории бозӣ омода аст. тамошобинони азиз, як вохӯрии ҷолиб, як вохӯрии ҷаззоб, яки шуморо барои тамошои вохӯрӣ даъват мекунем ва акнун вақти муайяншудаи бозӣ низ ин ҷо шурӯъ мешавад ва мебинем ки аз маркази майдон бозигарони кадом даста бозиро оғоз хоҳанд кард. довари асосии вохӯрӣ мунтазири вақти асосӣ аст, садои фишакашро баланд мекунад ва бозигарони дастаи Сорокампания аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунанд. бояд зуд ба ҳайати дастҳо мутаваҷҷеҳ мешавем. тамошобинони азиз, аз ҳайати дастаи Сорокампания оғоз мекунем. дар хати дарвоза рақами 22 Нуриддин Ҷабборов, дигар бозигарон рақами 9 Файзали Сардоров, 75 Лукас Наказато, 5 Андерсон да Силва, 14 Хуго Кардоза Алвес. ино дар ҳайати аввалия ҳастанд ва дар ҳайати захиравӣ бошад ки албатта он ҷо дар футзал сӯзу тағйиротҳо анҷом дода мешавад ҳастанд Муҳаммад Раҷабов рақами 7, Идрисёров рақами 10, Фирӯз Сангов 11, 99 Дилшод Саломов, 17 Самандар Ризомов, 1 Саид Торабиде, 13 Бахтиёр Солиев. сармураббии дастаи Сорокампания Пайрав Воҳидов. ҳайати дастаи Сипар чунин аст. дар хати дарвоза рақами 55 Родриго Антонио, дигар бозигарон 8 Иқбол Осипзода, 8 Парвиз Раҳматов, 36 Камило Рафаэл, 9 Агналдо Эдуардо. дар ҳайати захиравӣ бошад 31 Петерсон Бруно, Баҳромхоҷа Содиқ Хоҷаев, рақами 2 22 Набиҷонов Назифхон, 17 Хусрав Қаюмов, 4 Эҳромзода Эркин. сармураббии даста бошад Валиҷон Валиев аст. доварони вохӯри имрӯза, довари асосӣ аз шаҳри Душанбе Абубакр Маҳмадов аст. дар канорҳо ба кӯмак мекунанд Сулаймон Наврӯзҷони Сулаймон аз ноҳияи Варзоб. довари эҳтиётӣ бошад аз шаҳри Душанбе Эркин Мадибоев аст. довари Сония Санҷ ин Рустам Қаҳоров аз шаҳри Душанбе мебошад. шораи шумо бошад. ман
фаридун сафарзода ҳастанд. ҳуҷумои бозигарони дастаи Сипар. як фурсат буд барои Эдуардо Агналдо ва зарбаи ӯро Андерсон да Силва бартараф кард. шенобати бозигарони дастаи Сипар бартараф карда мешавад. зуд ба бозӣ дароварда шуд. акнун фишор меоранд бозигарони дастаи Сипар. Ади Ҷабборов зуд аз хати дарвоза тӯбро ба бозӣ медарорад. фишор бештар мешавад аз ҷониби дастаи Сипар. таваҷҷӯҳ мешавем ба ҳамин ҳуҷуми дастаи Сипар ва гол. ҳисоб 1-0. дар ҳисоб дастаи Сипар ба пеш мебарояд ва Эдуардо Агналдо бозигари бразилӣ гол мезанад ва голашро бо услуби Виктор Дьокереш, бо услуби бозигари дастаи Спортинги Лиссабон таҷлил мекунад. 1-0. Сипар дар ҳисоб ба пеш мебарояд. бозигарони дастаи Соро Компания аз маркази майдон акнун бозиро шурӯъ мекунанд. фишор бештар мешавад аз ҷониби дастаи Соро Компания. биёед акнун инҷо голи зебои Эдуардо Агналдоро мебинем ки чӣ гуна бо пушти пой тӯбро таслими дарвозаи Нуриддин Ҷабборов кард. пас аз 13 даври Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал, иқбол восизода аз сайти дастаи Сипар 20 гол дар ҳисоб дорад ва дар феҳристи беҳтарини нишонзанҳо дар зинаи дуюм аст. аз Шавкат Тулотов 4 гол кам дорад бозигари мазкур ва яке аз бозигарони сермаҳсул дар мавсими имсола аз сайти дастаи Сипар дар Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал ҳам ҳаст. ҳоло бояд мутаваҷҷӯҳ мешавем ба ҳамин фурсат. Идрисёров зарба мезанад балотар аз дарвоза. шенобати бозигарони дастаи Соро Компания. Самандар Низомов тӯбро ба бозӣ медарорад. як зарбаи дигар ва акнун дар ҳамин фурсат муваффақ нагардид Фирӯз Сангов. дар даври 14 тамошобинон азиз, чунин вохӯриҳо дар Суперлигаи Тоҷикистон баргузор мегардад. Хуҷанд Истаравшан, Амонатбон Мусомон, Соро Компания Сипар ва Регартадазу Истиқлол. бозии даври 13 бошад бо чунин натиҷа анҷом ёфта буданд. Истаравшан 7-3 Амонатбонро шикаст дод. Сипар бо ҳисоби бузурги 12-1 бар пойтахт зафар ёфт. Истиқлол аз Соро Компания гуфтем бо ҳисоби 0-2 дар бозии марказии давр шикаст хӯрд. Сомон бошад бо ҳисоби 9-1 Регартадазро дастаи Регарро мағлуб кард. дар нимаи дуюми мавсим дастаи Соро Компания се бозигари ҷадид харид. Тамошобинон азиз, инҳо Андерсон Густаво, да Силва, Хуго Кордозо Аллес, Лукас Огуидо. аз 4 бозигар бошад ҷудо шуд. Рафиня Мансур, Исмоили Амир Ҳусейн, Амир Шуҷоӣ ва Беҳрӯз Раҳимов таркиб даста карданд. яксари онҳо аз кишвари Эрон низ буданд. танҳо дарвозабон Саид Торобидеҳ дар ҳайат боқӣ буд. дастаи Сипар бошад аз ду бозигар ҷудо шуд. аз Амир Ҳусейн Муҳаммад Ризо ва Ҳоҷӣ Носир Муҳаммад ва 4 бозигари дигарро боядаш ҷалб кард. инҳо Эдуардо да Силва, Камилио Рафаэл, Мура да Силва ва Родриго Антонио мебошанд. ҳайати мунтахаби футзали Тоҷикистонро низ инҷо дар маҷмӯи варзиши хоҳӣ мебинем ки бозиро аз наздик тамошо карда истоданд. албатта дастаи бонувони футзали мо низ
дар чемпионати кафа иштирок мекунад ки онҷо аввалин бохуриро рӯзи 10 феврал бо дастаи қирғизистон анҷом медиҳанд. тими миллии футзали тоҷикистон оид ба бонувон дар бозии дуюм бо туркманистон, дар бозии сеюм бо ӯзбекистон ва дар бозии чаҳорум бо эрон дар аввалин чемпионати ассоатсиясияи футболи осиёи марказии худ кафа дар соли 2025 иштирок хоҳанд кард. ҳама бозиҳо дар шаҳри душанбе баргузор мегардад ва албатта ҳаводорони футзал метавонанд ки омада дастаи занонаи футзали кишварро дар ҳамин бозиҳо дастгирӣ кунанд. кӯшиши навбатии бозигарони дастаи сипар бартараф мекунанд. бинед ки фишор чӣ гуна бештар шуда истодааст аз ҷониби дастаи сипар. фурсат барои бозигарони соро компания ва инҷо муваффақ намешавад. муҳаммад раҷабов лосе мебардорад инҷо дарвозабони дастаи сипар Антонио Родриго. сипар соли гузашта тамошобинони азиз дар суперлигаи тоҷикистон набуд. бо сабабҳои молӣ даста иштирок карда натавонист ва имсол дигарбора даста эҳё гардид. ва боз ҳам мебинем ки чӣ гуна дастаи сипар аз худ дар мавсими имсола дарак дода истодааст, махсусан дар нимаи дуюми мавсим мусовӣ бо қаҳрамони феълӣ бо дастаи истиқлол ки онҷо бо ҳисоби 5-5 бозӣ анҷом ёфт. вақтони имрӯз мебинем ки боз ҳам муқобили яке аз ҳарифони дигари худ дастаи соро компания чӣ натиҷаро ба қайд мегирад дастаи сипар. дар суперлигаи тоҷикистон давоми солиёни зиёд дастаҳои соро ва сипар бо ҳамдигар рақиби асосӣ буданд ва классикои футсали тоҷик низ маҳз миёни ин ду даста баргузор мегардад ки онҷо албатта вохӯрии ҷолибу диданӣ ҳам буд. ҳар як бозие ки дастаҳо доштанд. баъдан истиқлол низ ба ҳамин қатори ин дастаҳо ҳамроҳ шуд ва ҳоло албатта соро компания ва истиқлол аз умраи дастаҳои пурқувват дар суперлига маҳсуб мешаванд ва классикои футзали тоҷик маҳз миёни ҳамин ду даста ҳам ҳаст. ҳоло муфаҳмӣ миёни бозигарон сар мезанад. иқбол восифзода яке аз бозигарони сермаҳсул дар ҳайати дастаи сипар ки 20 гол ҳам дорад гуфтем. бо самандар низомов андаке ҳамдигарфаҳмӣ намекунанд инҷо. Антонио Родриго аз хати дарвоза тӯбро ба бозӣ медарорад. Ризомов бо тӯбасоло бояд акнун ба кӯшишҳои бозигарони дастаи соро компания мутаваҷҷеҳ мешавем. мураббии хуби бозигарони дастаи сипар. акнун ҳуҷуми дастаи соро. фурсат ҳаст барои бозигарони дастаи соро ва инҷо зарбам зада мешавад. аммо паҳлутар аз дарвоза. муҳаммад раҷабов кӯшиш кард, аммо зарбаи ӯ паҳлутар аз дарвоза майдонро тарк мекунад. фишор бештар мешавад аз ҷониби дастбарварони пайравоидов. хуб бисёр бозӣ мекунанд инҷо Саломов. кӯшишҳои Самандар Ризомов ва акнун аз майдон берун мешавад. бисёр ҳам асабонӣ аст инҷо Самандар Ризомов. албатта бояд худро нигоҳ дорад. дар як ҳолат ҳам дидем ки бо иқбол восифзода дарафт дод ва ҳоло бошад наздик буд ки бо дарвозабони дастаи сипар тараф. мураббии хуби бозигарони дастаи соро компания. зарбам зада мешавад инҷо аз ҷониби иқбол восифзода, аммо баландтар. аз майдон берун мешавад иқбол восифзода, ба ҷои бошад Хусрав Қайюмов акнун вориди майдон мешавад. кӯшиши бозигарони дастаи соро компания. Ризомов. секатори чап ҳуҷуми дастаи сипар. албатта боиси ифтихорам ҳаст ки ҳоло дар ҳайати дастаҳои футзали мо бозигарони хориҷӣ аз кишвари Бразилия зиёд мешаванд. ҳам дар ҳайати дастаи соро компания, ҳам дар ҳайати дастаи сипар, ҳам дар ҳайати дастаи истиқлол. мо имрӯз легионерҳои хориҷӣ аз Бразилияро дида метавонем. албатта Бразилия шумо худ медонед ки
дар футзал чӣ гуна мунтахаби пурқувват аст ва онҳо ҳатто дар ҷоми ҷаҳонии футзал дар соли 2024 дар ӯзбекистон низ ғолиб гардиданд ва ягон даста баробари Бразилия на дар футбол ва на дар футзал унвонои бештари қаҳрамонии ҷаҳонро дорад. ва будани ин бозигарон дар ҳайати дастаи мо албатта боз ҳам метавонад ки бозиҳои моро ҷолибтару ҷаззобтар кунад ва сатҳи бозиҳо боз ҳам баландтар гардад. кӯшиши бозигарони дастаи Соро Компания буро аз даст медиҳанд бозигарони Соро аксароҷоми дастаи Сипар ҷо танҳои кӯшиш карда истодааст бозигари дастаи Сипар дар ҳамин фурсат қоидабозӣ вайрон карда мешавад. Бруно Петерсон буд ки қоидабозиро вайрон кард. корти зард ҳам нишон дода мешавад. Инҷо дар ҳамин фурсате ки инҷо қоидабозиро Рафаэл Камилио вайрон карда будааст, на ин ки Бруно Петерсон. қобили Файзали Сардоров қоидабозӣ вайрон карда шуд. худи Файзали дар назди тӯб аст. зарбаи нопас медиҳад. акнун кӯшиши бозигарони дастаи Соро Компания ва муваффақ намешавад. Кардоз Алвес Файзали Сардоров аз зумраи бозигарони калидии тими мунтахаби Тоҷикистон оид ба футзал аст. ҳамчунин бозигари калидии дастаи Соро Компания аст. ҳамчунин дар соли 2024 дуюмин бозигари беҳтарин дар қораи Осиё аст. Уго Кардоза дар ҳамин фурсат мебинем ки дурусттар зарба зада наметавонад. Родриго Антонио аз хати дарвоза тӯбро ба бозӣ медарорад. Осизода Эдуардо Агналдо тӯбро дар назди пою гирифт. Андерсон да Силва Файзали Сардоров тӯбро аз даст медиҳад. Файзали ба назар мерасад ки боз инҷо андаке овсе мебардорад Файзали Сардоров. мухлисон дар маҷмӯи варзиши Кохи Олимпия имрӯз зиёд ҳастанд. албатта аксари онҳоро мухлисони дастаи Соро Компания ташкил медиҳад. гуфтем ки бозии милли дастаи Соро Компания ва Сипар бозии марказии даври 14 аст. мухлисон низ шоҳиди як вохӯри ҷолибу ҷаззобу серголу тамошобоб хоҳанд буд. Антонио зарбаи баландтар иҷро карда мешавад. сандори бозигарони дастаи Соро зарбам зада мешавад аз ҷониби Уго Кардоза. бисёрам зарбаи қавӣ. бори дигар бояд мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна инҷо Файзали Сардоров тӯбро хуб ба Уго Кардоза гузошт, аммо зарбаи ӯ палотар аз дарвоза майдонро тарк намуд. бисёрам як фурсати хуб буд барои Уго Кардоза Алвес. Родриго Антонио тӯбро ба бозӣ медарорад. Бруно Петерсон Осизода ва акнун инҷо дурусттар тӯбро ба ҳамдастаи худ пас дода наметавонад ба Рафаэл Камилио.
موفق نمیشود در همین فرصت اندرسون دا سیلوا. جباروف زود توپ را به بازی درآورد. فیصلی سرداروف با توپ است توسط کنار چپ هجومی دسته سورو کامپانیا میگذارد از پترسون. کوشش بازیگران دسته سورو کامپانیا. و اکنون در همین فرصت موفق میشود که توپ را زده از میدان بیرون کند برونو پترسون. осизода ҳоло аз аут тӯбро ба бозӣ медарорад. нуриддин ҷабборов, ҳуго кардоза, андерсон да силва. файзали сардоров муваффақ намешавад дар مبارزه با اقبال وسیزاده. دو به بازی درآورده می شود. رودریگو آنتونیو توپ به نزد نوریدین جباروف میآید. فیصلی سرداروف سرعت بلند دارد. کوشش بازیگران دسته سورو کامپانیا و در همین فرصت موفق نمیشود. هوگو کاردوزا عکس الهجوم دسته سیپر و اینجا درست‌تر توپ اکنون به اقبال وسیزاده پس داده نمیشود. نوریدین جباروف توپ را به بازی می‌دارد از خط دروازه. فیصلی سرداروف نمیتواند که اینجا از ادواردو اگنالدو گذرد. دلشاد саломов аз сайти дастаи сӯро компания акнун ба майдон баромадааст бо ҳамроҳи муҳаммад раҷабов. фариз раҳматов тӯбро ба бозӣ даровард. бошидзода ҳамси канори рост кӯшиши бозигарони дастаи сипар ва акнун ҷо муваффақ намешавад. иқбол восифзода фирӯзсангов тӯбро ба бозӣ даровард. بازیگران دسته سیپر اینجا قاعده بازی بران نگردیده است و باید متوجه بشیم در همین فرصت که فیروسانگوف توپ را از دست داد و بسیار امکانی خوب بود برای ادواردو اگنالدو. محمد رجبوف برای بازیگران دسته سورو کامپانیا و در همین امکانی که بود برای سمندر ریزاموف موفق نمیشود. اکنون از ضربه که توپ رو به بازی می‌دارد ریزاموف و برطرف میکنند بازیگران دسته سیپر. جباروف زود توپ رو به بازی درآورد. سالاموف پس یوبا سانگوف بیشتر اکنون فشار آورده استودان بازیگران دسته سورو کامپانیا. محمد رجبوف از کنار راست هجومی دسته سورو کامپانیا. سالاموف و اینجا در مبارزه با برونو پترسون موفق نمیشود. پترسون از پای افتیده است و به چیزی اشاره نمیکند. فرصت برای بازیگران دسته سورو کامپانیا. امکانی ضربه زنی است برای دلشاد سالاموف و اینجا اکنون ضربه زده نمیتواند. عکس الهجوم دسته سیپر واسیزاده با توپ است و در همین فرصت موفق نمیشود. توپ را در نزدیک پای واسیزاده زد دور کرد سمندر ریزاموف. اکنون اینجا نفهمی میان دلشاد سالاموف و همچنین برونو پترسون
سر زده است. بختیار سالیف رو تو هنوز در میدان نمیبینیم. بازیگری که در جام جهانی فوتسال مؤلف زیباترین گل شده بود در دروازه پرتغالیا و دروازه قهرمانی فعلی جهان از سایت تیم ملی تاجیکستان بسیار یک گل زیبا رو به ثمر رسانیده بود بختیار سالیف. موفق نمیشد در همین فرصت فیروز سنگوف اندک سر و سمه شد. برونو پترسون فشار بیشتر می شود از جانب بازیگران دسته سورو کمپانیا. هجوم دسته سپر توسط کناری راست و اینجا اکنون اقبال واسیز زاده در همین فرصت موفق نگردید و قاعده بازیران نیز مقابل دلشاد سلاموف ویران کرد. فرصت برای بازیگران دسته سورو کمپانیا و اکنون ایسو برابر کرده می شود. سمندر ریزاموف بسیار پسی خوب رو اینجا انجام میدهد و با یک مهارتی بالا می تواند که توپ را بعد دروازه سپر زند. ادریس یاروف یکی از بهترین بازیگران دسته سورو کمپانیا و همچنین تیم ملی فوتسال کشور. باید متوجه بشیم که چگونه پس از به میدان برآمدن از همین پسی سمندر ریزاموف خوب استفاده کرد از دروازه‌بان سپر از رادریگو آنتونیو گذشت و با یک مهارت بالا توپ را به دروازه گذاشت. حساب مساوی می شود 1-1. فشار بیشتر می شود از جانب بازیگران دسته سورو کمپانیا. نوردین جباروف، اندرسون دا سیلوا، بختیار سالیف اکنون در میدان است. مربی خوبی بازیگران دسته سپر برونو پترسون و در همین فرصت بلندتر ضربه میزند خسرو قیوموف. ضربه کنجی با فایده دسته سپر در کنار راست میدان را اجرا میکند رافائل کامیلیو. ضربه زده می شود از جانب برونو پترسون و پلوتر از دروازه. بسیار یک ضربه قوی بود از جانب پترسون. جباروف زود توپ را به بازی درآورد. و در همین فرصت موفق نمی شود اندرسون دا سیلوا. رادریگو آنتونیو از خط دروازه توپ را به بازی می درآورد. فشار بیشتر می شود از جانب بازیگران دسته سورو کمپانیا. بختیار سالیف کوشش او به انجام موفق می شود. برونو پترسون امکانی دیگر برای بازیگران دسته سورو. بسیار یک ضربه قوی بود از جانب ادریس یاروف. یک ضربه دیگر و باز هم اینجا صدگذاری از جانب برونو پترسون. حالا اینجا رادریگو آنتونیو دروازه‌بان دسته سپر پس از برگردانیدن ضربه قوی ادریس یاروف نچندان خوب حال خود را احساس کرده ایستاده است و شاید یاری طبی به او رسانیده شود. خوب است بازی را ادامه داده میتواند رادریگو آنتونیو.
акнун Идрисёров тубро ба бозӣ медарорад. як зарбам зада мешавад аз ҷониби Лукас Наказато, аммо бартараф карда мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи Сипар. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Соро Компания. даст канори чапи майдон ту ба бозӣ дароварда мешавад. бартараф мекунад ҳамин фурсатро Иқбол Воситзода. Иқбол Воситзода, Бруно Петерсон ва Агналдо Эдуардо. дарвозабон Родриго Антонио низ дар ҳайати дастаи Сипар хеле фаъол бозӣ карда истоданд ва мебинем ки то ҳанӯз ҳамин бозигарон дар майдон ҳастанд ва тағйиротон низ нисбат ба дастаи Соро Компания дар ҳайати дастаи Сипар кам сурат гирифта истоданд. танҳо Экрин Эҳромзода, Хусрав Қайюмов, ҳаминҳоро мо дар майдон дидем ки бозигаронро иваз карданд. Солиев Андерсон да Силва ҳам дигарро дуруст дарк накарданд. Бруно Петерсон тубро ба бозӣ медарорад. бартараф мекунад ҳамин фурсатро Нуриддин Ҷабборов, дарвозабони дастаи Соро Компания. Петерсон, Парвиз Раҳматов, Бруно Петерсон, гӯшенавбати бозигарони дастаи Сипар ва инҷо зарбае ки буд аз ҷониби Парвиз Раҳматов дурусттар дарвозаи Нуриддин Ҷабборовро ба нишон гирифта натавонист. акнун баландтар зарба иҷро карда шуд. Файзали Сардоров акнун ба майдон баромадааст аз сайти дастаи Соро Компания. Родриго Антонио фурсат барои Иқбол Воситзода инҷо муваффақ намешавад. Ҷабборов зуд тубро ба Ризомов пас медиҳад. кӯшиши Файзали Сардоров ва инҷо акнун бартараф карда мешавад. ҷуфти Файзали Сардоров, Самандар Ризомов ҳоло акнун дар майдон ҳастанд. Солиев ва Ёров бошад ҳоло акнун андаке боз ҳам берун аз майдон бозиро тамошо хоҳанд кард. Hugo Cardoso Alves, Sardorov, фишор бештар мешавад аз ҷониби дастаи Соро Компания. Ҷабборов, Сардоров муваффақ намешавад дар мубориза бо Агналдо Эдуардо. бинед ки дар ҳамин фурсат чигуна як имкони хуби голзанӣ доштааст Hugo Cardoso Alves. Алиҷон Валиев низ инҷо як тактикаи дигарро ба дастпарваронаш фаҳмонида истодааст. фурсат барои бозигарони Сипар ва садои хуштаки доварӣ охирӣ баланд мешавад. инҷо
абубакр маҳмадов. ва дар ҳамин фурсат бибинед ки дар мубориза бо Файзали Сардоров Парвиз Раҳматов чӣ гуна аз пой афтидааст. Валиҷон Валиев баъд аз парваронаш мефаҳмонад ки дар идома бояд чӣ гуна бозиро идома бидиҳанд. ва коргардон бошад ба муу шумо акнун голи зебои Эдуардо Агналоро нишон медиҳанд аз сайти дастаи Сипар ки аввалин шуда ҳисобро боз кард. ва дар идома бошад аз сайти дастаи Соро компания Идрис Ёров тавонист ки ҳисобро баробар кунад аз паси голбахшои Самандар Ризомов истифода карда. چهار دقیقه دیگر باقی مونده است تا انجام قسم اولی بخوری. ضربه جریمه‌ای با فایده دسته سپر است و باید متوجه میشیم که از همین فرصت از همین وضعیت استانداردی چگونه استفاده میکنند بازیگران دسته شهری خوجان. رافائل کامیلیو در نزدیک توپ است. داور اجازه میدهد. و اکنون در همین فرصت با پاس با بازیگذاری توپ را به بازی در آوردن بازیگران سپر و توپ را هم داشته گرفت نورالدین جبارов. Сардоров توپ را به بازی می‌دارد. Нишод Саломов инҷо тӯбро ба бозӣ даровард ва муваффақ нагардид. Дар ҳамин фурсат Лукас Наказато Парвиз Раҳматов аз майдон гирифта мешавад аз сайти дастаи Сипар. Оситзода инҷо акнун муваффақ намешавад дар мубориза бо Лукас Наказато. агар раваду Соро компания имрӯз тавонад ки Сипарро шикаст бидиҳад, пас бозам даста метавонад ки дар зини аввал мавқеашро устувортар кунад ва дар пойгаи қаҳрамонӣ бозам пештарак равад. чунки ҳоло дастаҳои Истиқлолу Сипару Амонатбонку дигар дастаҳо хеле қафо монданд аз дастаи Соро компания. Файзали Сардоров тӯп аз кӯшиши бозигарони дастаи Соро компания ва инҷо чӣ гуна паси хуб ҳам буд аз ҷониби Файзали Сардоров, аммо ҳам дастаҳояшонро дурусттар дарк накарданд. Нуриддин Ҷабборов дар вохӯри гузашта бо Истиқлол дар бозии марказии даври 13-ум беҳтарин бозигари вохӯри эътироф гардид ва як гол ҳам ба самар расонид аз сайти дастаи Соро компания. ضربه جریمه‌ای با فایده دسته سپر مستقیم اجرا کرده می شود ضربه و برطرف می کند نورالدین جبارov.
фишор бештар мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи сипар. муваффақ нашуд дар ҳамин фурсат иқбол воситзода. файзали сардоров ба ҳуҷум мегузоранд бозигарони дастаи соро компания. Hugo Cardozo Alves. Dilshod Salomov тубро аз даст медиҳад. хуб бозӣ кард дар муқобили Дилшод Саломов Парвиз Раҳматов аз сайти дастаи Сипар. Раҳматов пасиё ба Родриго Антонио. Антонио инҷо ба хати ҳамла пас медиҳад. тубро ба Агналдо Эдуардо. кӯшиши бозигарони дастаи соро компания. файзали сардоров бисёрам зарбаҳои қавӣ дорад. сардоров ва акнун ҷо зарба зада мешавад аз ҷониби Хуго Кардозо Алвес. ва бидуни натиҷа албатта. зарбаҳои файзали сардоровро дар бохори имрӯза то ин лаҳза надида истодем ки бисёрам зарбаҳои устувор ва қавӣ дорад. файзали сардоров аз авто ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Рафаэл Камильо. кӯшиши бозигарони дастаи Сипар. иқбол воситзода. пурра бозигарони дастаи соро компания дар нимаи майдони хеш ҳастанд акнун. ҳамлаи дастаи Сипар бошад инҷо идома меёбад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. муқобили Парвиз Раҳматов ва довари асосии охирӣ Абубакр Маҳмадов низ садои уштакашро баланд кард. бубинед ки чӣ гуна хост аз Дилшод Саломов гузарад. Раҳматов аммо қоидаи бозӣ муқобилаш вайрон карда шуд аз ҷониби Саломов. ва то ҳамин лаҳза ҳам як корти зард нишон дода шудааст аз ҷониби довари вохӯрӣ ки онам ба бозигари дастаи Сипар ба Рафаэл Камильо ки қасдан қоидаи бозиро муқобили файзали сардоров вайрон кард ва корти зард гирифт. иқбол воситзода тубро ба бозӣ даровард аз зарбаи аут. ва акнун инҷо боз нофаҳмӣ миёни Раҳматов ва ҳамчунин Ризомов ба миён меояд. файзали сардоров тавассути канори чап ҳуҷуми дастаи соро компания. тубро ба хуби бозигарони дастаи Сипар ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад муқобили Парвиз Раҳматов аз ҷониби Идрис Ёров. ва дар ҳамин фурсат бинед ки чӣ гуна қоидаи бозиро вайрон мекунад Идрис Ёров. корти зард ҳам нишон дода мешавад ба Идрис Ёров. кӯшиши бозигарони дастаи Сипар. аз пӯй меафтад Сардоров. дар ҳамин фурсат бибинед ки чӣ гуна Иқбол воситзода қоидаи бозиро вайрон кард. мураббии хуби бозигарони дастаи Сипар тавассути канори чап ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад ва инҷо аз пӯй меафтад бозигари дастаи Сипар. довар ва киза ишора намекунад. зуд ба аксори ҳуҷум мегузаранд бозигарони дастаи соро компания. ва боз ҳам тубрабоӣ дар иҷрои бозигарони Сипар ва инҷо акнун бисёрам дағалона қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад муқобили Агналдо Эдуардо аз ҷониби Файзали Сардоров.
анҷо сармураббӣ ва студи мураббиёни дастаи истиқлол низ дар маҷмӯи варзиши Кӯхи Олимп бозии марказии давро тамошо карда истоданд. ва акнун зарбаи 9 метра ба фоидаи дастаи Сипар таъин карда мешавад. тамошобинон азиз, чунки онҳо 5 маротиба дар майдон қоидаи вайрон карданд ва дар назди туб аст Эдуардо Агналдо. мутаваҷҷеҳ мешавем. зарба зада мешавад ва туб дар дохили дарвозаи Соро Компания. ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Сипар мешавад. ва боз ҳам Эдуардо Агналдо аз сайти дастаи Сипар мушарраф ба задани гол мешавад. бисёр ҳам зарбаи қавӣ ва устуворзада шуд аз ҷониби бозигари бразилӣ ва Нуриддин Ҷабборов низ ягон имкони бартараф кардани ҳамин ҳолатро надошт. акнун зарбаи 9 метра тамошобинон азиз ба фоидаи дастаи Соро Компания таъин карда мешавад. пас аз ҳамин фурсате ки Эдуардо Агналдо қоидаи бозиро муқобили Дилшод Саломов вайрон кард. бояд мутаваҷҷеҳ бошем ки аз сайти дастаи Соро Компания ки зарбаро иҷро мекунад. Фирусангов дар назди туб аст, капитани даста. довар иҷоза медиҳад. Родриго Антонио ва Фирусангов. зарба зада мешавад ва бартараф мекунад. Родриго Антонио бартараф мекунад. тамошобинон азиз, ҳамин зарбае ки буд аз ҷониби Фирусангов аз зарбаи 9 метра муваффақ нагардид бозигари дастаи Соро Компания. абубакр маҳмадов садои шакашро аз анҷоми қисми аввали ва охирӣ менӯи дастаи Соро Компания ва Сипар дар бозии марказии даври 14 Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал баланд мекунад. бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи Сипар дар қисми аввал анҷом меёбад. аз сайти дастаи Сипар дубл кард Эдуардо Агналдо, аз сайти дастаи Соро Компания бошад Эдрис Ёров ягона голро ба самар расонид. бед акнун танаффус мекунем ва пас аз чанд лаҳза боз ба маҷмӯи варзиши Кӯхи Олимп ба қисми дуюми бозӣ менӯи дастаи Соро Компания ва Сипар бармегардем. моро ҳамроҳӣ кунед, онҷо бозӣ боз ҳам ҷаззобтар хоҳад буд.
Для тех, кто привык преодолевать свои пределы и стремиться к новым высотам. Для тех, кто знает, что каждый ход, кто не боится бросить
тамошобинон азиз, ба қисми дуюми бозии марказии даври 14 суперлигаи тоҷикистон оид ба футзал милли дастаи Сорокампания ва Сипар ба маҷмӯаи варзиши Кохи Олим бармегардем. қисми аввали вохӯре бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи Сипар анҷом ёфта буд. онҷо ҳарду голҳоро ба самар расонид аз сайти дастаи Сипар Эдуардо Агналдо. яке аз голҳоро дар зарбаи 10 метраи худ дабл пеналти зад Эдуардо Агналдо. аз сайти дастаи Сорокампания бошад Идрисиёров гол зад ва Фирусангов бошад дар фурсате ки довар ба дарвозаи дастаи Сипар дабл пеналти худ зарбаи 10 метра таъин кард. онҷо натавонист ки аз ҳамин зарба гол занад. дарвозабони дастаи Сипар Антонио Родриго тавонист ки ҳамин фурсатро бартараф кунад. ҳоло биёед ба ҳайати дастҳо дар нимаи дуюми вохӯрӣ шинос мешавем. ҳайати дастаи Сорокампания чунин аст: Нуриддин Ҷабборов дарвозабон, дигар бозигарон Файзали Сардоров, 9.75 Лукас Наказато, 5 Андерсон да Силва, 14 Хуго Кардоза Алвес, 7 Муҳаммад Раҷабов, 10 Идрисиёров, 11 Фирусангов, 99 Дилшод Саломов, 17 Самандар Ризомов, Саид Туробиде 1 дарвозабон, 13 Бахтиёр Солиев, сармураббии даста бошад Байрав Воидов аст. ҳайати дастаи Сипар чунин аст: 55 дарвозабон Антонио Родриго, дигар бозигарон 8 Иқбол Восизода, 10 Парвиз Раҳматов, 36 Рафаэл Камило, 9 Эдуардо Агналдо, 31 Бруно Петерсон, 2 Баҳром Хоҷа Саид Хоҷаев, 22 Назифхон Набиҷонов, 17 Хусрав Қаимов, 4 Эркин Эҳромзода, Валиҷон Валиев бошад сармураббии дастаи Сипар маҳсуб мешавад. дар қисми аввал бисёрам як вохӯри ҳуҷумкору як вохӯри ҷолибу диданеро дар иҷроиши бозигарони дастаи Сорокампания ва Сипар дидем, ки албатта онҷо бозигарони дастаи Сипар тавонистанд ки бо ҳисоби 2-1 ба танаффус раванд ва акнун дар нимаи дуюм мебинем ки дастаҳо чӣ натиҷаро ба қайд хоҳанд гирифт. Родриго Антонио бисёрам дар хати дарвозаи Сипар фаъол аст ва инҷо мебинем ки боз ҳам ҳамин зарбае ки буд дар иҷроиши Кардоза Хуго онро бартараф мекунад. Эдуардо Агналдо як фурсати хуб дошт, аммо баландтар зарбаро иҷро кард. дубраваи хуби бозигарони дастаи Сипар Восизода инҷо муваффақ намешавад. дар ҳамин фурсат бибинед ки чӣ гуна тӯбро бо қафаси синаман кард Эдуардо Агналдо ва чӣ гуна бо пои зарба зад ки баландтар зарбаам иҷро карда шуд. ва агар онҷо андаке дигар пастсар зарба мезад, пас як голи бисёрам зеборо боз дар иҷроиши Эдуардо Агналдо медидем. Родриго Антонио муваффақ намешавад дар ҳамин фурсат. Хуго Кардоза Алвес, Самандар Ризомов, Хуго Кардоза, Лукас Наказато, тавси канори чап ҳуҷуми дастаи Сорокампания. бисёрам хуб дар ҳамин фурсат бозӣ мекунад Иқбол Восизода. дар қисми аввал низ аз бозигарони фаъол буд Иқбол Восизода. мебинем ки дар ҳамин гуна фурсатҳо низ чӣ гуна ба ҳайси як бозигари бозисоз дар майдон фаъол аст Иқбол Восизода. як сеҳфи навбатии дигар дар иҷроиши Родриго Антонио. да Силва ва инҷо акнун муваффақ мешавад ки тӯбро дар назди пои да Силва зада аз майдон берун кунад Бруно Петерсон. гарчанде ки ягон хавфу хатар набуд барои дарвозабони Сорокампания, аммо тӯбро зада дар назди пои бозигари дастаи Соро дур кард Петерсон. гурӯҳи мухлисони дастаи Сорокампания дасташонро дастгирӣ карда истуданд. то ҳамчун нафари шашум имрӯз дар майдон ба дасташон кӯмак кунанд. агар дар футбол мухлисон нафари 12 бошанд, бас дар футзал рақами шашум ҳастанд.
кӯшиши навбатӣ бозигарони дастаи Соро Компания. Эдуардо фурсат барои бозигарони дастаи Сипар. кони зарбазанӣ ҳаст, зарбам зада мешавад аз ҷониби Хусрав Қайюмов ва бартараф мекунад Нуриддин Ҷабборов. Қайюмов инҷо қоидабозиро вайрон кард муқобили Наказату Лукас. ва зуд маъзарат низ пурсид Қайюмов аз Наказату. турабои хуби бозигарони дастаи Сипар. Эдуардо инҷо муваффақ намешавад. Ҷабборов зуд тӯбро ба ҳамдасташ пас медиҳад. кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Соро Компания. аммо фишор хелам зиёд аст аз ҷониби дастаи Сипар. Наказато Асиюбар Ризомов. дигар бора Самандар Ризомов аси канори чап бо тӯб аз Соло да Силва. ва дар ҳамин фурсат бисёрам хуб бозӣ мекунад дарвозабони дастаи Сипар Родриго Антонио. бисёрам имкони хуби задани голро дошт дар ихтиёр Самандар Ризомов, аммо Родриго Антонио боз ҳам бо як маҳорати боло метавонад ки ҳамин фурсатро бартараф кунад. бисёрам фаул аст имрӯз дарвозабони дастаи Сипар. Рафаэл Камилио луандаке осе бардоштааст аз сайти дастаи Сипар. шояд ба ёрии тиббӣ эҳтиёҷ дорад Рафаэл Камилио. бар сурат хуб аст, бозиро идома дода метавонад ҳамлагари дастаи Сипар. бахтиёр Солиф низ дар майдон аст акнун. бозӣ бошад идома меёбад. Камилио Воситзода. фурсат буд барои Парвиз Раҳматов. ва акнун инҷо иштибоҳ мекунад Рафаэл Камилио ва дурусттар тӯбро ба Иқбол Воситзода пас дода наметавонад. Дилшод Саломов фишор мерон бозигарони дастаи Соро Компания. Петерсон муваффақ набошад ки тӯбро ба ҳамдасташ пас медиҳад.
Родриго Антонио. توجه با خط حمله اکنون بیشتر میکنند بازیگران دسته سپر. یکی از بازیگران فعال در حیط دسته سپر این اقبال واسطزاده است. ضربه کنجی با فایده دسته سپر رو داشته میگیرد نورالدین جباروف. موفق نگردید در همین فرصت بختیار سالیوف. سورم یک ضربه قوی اینجا زده می شود از جانب بازیگران دسته سپر و جباروف می‌بیند که با مشکلی همین فرصت رو برطرف میکند. لوکاس لاکازتو از اوتوبرو با بازی می‌دارد. و یک پای غشت رو زده از میدان بیرون میکند برونو پترسون. شنابتی بازیگران دسته سورو کامپانیا. دست کنار چپ هجومی دست رو اندازی کرده می شود. و اکنون فرصت اینجا بود برای بختیار سالیوف اما موفق نمیگردد. نورالدین جباروف بسیوبا سالیوف. هجوم دسته سورو کامپانیا اینجا موفق نمیگردد محمد رجبوف. رجبوف سالیوف کوشش بازیگران دسته سورو کامپانیا. Rodrigo Antonio. موفق نمی شود اقبال واسطزاده. تو هنوز ادوارد آگنالدو رو در میدان نمیبینیم در حیط دسته سپر. پس از اندکی که اوسه پیکی برداشت شلو تو هنوز به میدان در نگشته است. دلشاد سالاموف در کنار چپ میدان توپ را زود به بازی می‌دارد. لوکاس لاکازتو موفق نمی‌شود اینجا محمد رجبوف و انیقترش همدیگر فهمی خوب نداشتند محمد رجبوف و بختیار سالیوف. لوکاس لاکازتو محمد رجبوف هجومی دسته سورو کامپانیا برطرف کرده می شود از جانب رافائل کامیلیو. کامیلیو از اوتوبرو با بازی در آورد. واسطزاده رودریگو آنتونیو جباروف سالاموف تلاش کرده استونند بازیگران دسته سورو کامپانیا تو حساب رو برابر کنند و اینجا میبینیم که چگونه خوب بازی میکند. اقبال واسطزاده برای خوبی بازیگران دسته سپر. واسطزاده یک ضربه دیگر اما برانتر اکنون در اولین رسیدگی خویش پس از به میدان برآمدن ادوارد آگنالدو بلندتر ضربه میزند. سمندر ریزوموف و ادریس یوروف اکنون از حیط دسته سورو کامپانیا به میدان میبرند. محمد رجبوف و فیروزان خوشت از میدان گرفته میشه. شنابتی بازیگران دسته سورو کامپانیا و یک ضربه بسیار قوی اینجا زده می شود از جانب
Уго Кардоза Алвес, аммо баландтар. Уго Кардоза, зарбаи Кардоза ва инҷо садгузорӣ аз ҷониби Назифхон Набиҷонов анҷом дода мешавад. зуд бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Идрис Ёров. кӯшиши навбати бозигарони дастаи Соро Компания. як зарба буд дар иҷроиши Андерсон да Силва ва онро бартараф мекунанд бозигарони дастаи Сипар. фишор бештар мешавад аз ҷониби дастаи Соро Компания. Байрам Воидов бозии дастпарваронашро назорат дорад ва аз чеҳраш маълум аст ки на чандон аз бозии шогирдонаш розӣ аст, чунки ки дастаи ола бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрда истодааст. ва бар сурат ҳоло вақт аст дастаи Соро Компания метавонад ки ба бозӣ баргардад. дар бозӣ бо Истиқлол ки Сипар онҷо натиҷаи мусовии 5-5-ро ба хайд гирифта буд, дубл карда буд Эдуардо Агналдо ва ҳамчунин бозигари дигари фаъол дар ҳайати дастаи Сипар дар ҳамон бохӯрӣ ин Парвиз Раҳматов. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад муқобили Эдуардо Агналдо аз ҷониби Андерсон да Силва. рафаэл Камилё дар назди туб аст. Нуриддин Ҷабборов мавқеият мегирад. масофа албатта наздик аст ва мебинем ки аз ҳамин фурсат чӣ гуна истифода мекунанд бозигарони дастаи Сипар. давар иҷоза медиҳад. зарба мезанад Бруно Петерсон, аммо паҳлӯтар аз дарвоза. дубраваи хуби Петерсон, фурсат барои бозигарони дастаи Сипар ва боз ҳам муваффақ намешавад дар кӯшиши навбатии хеш Бруно Петерсон. фишор бештар мешавад аз ҷониби дастаи Сипар. тӯбро аз хати дарвоза ба бозӣ хоҳад даровард Родриго Антонио. тӯброгои хуби Андерсон да Силва. ҳуҷуми дастаи Соро Компания акнун бел мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин ҳуҷум бо тӯб аз Уго Кардоза. зарбаи ӯ ва акнун ҳисоб 2-2 мешавад. бисёрам як аксулҳуҷуми хубу саривақтӣ буд дар иҷроиши бозигарони дастаи Соро Компания ва ҳисобро ҳам баробар мекунад. Уго Кардоза Алвес, яке аз бозигарони фаъоли дастаи Соро Компания дар нимаи дуюми мавсим
البته در نیمه دوم موسم با دسته سورو کمپانی همراه شد بازیگر مذکور. اینجا بود که چگونه با یک ضربه دروازه کوبی خیش توپ رو به دروازه رودریگو آنتونیو بزنه. توپ رو به سورو کمپانی برگردونید اندرسون دا سیلوا و بعدا در همین فرصت موفق شد که حساب رو برابر کند هوگو کاردوزو آلوس. در بازی گذشته با استقلال نیز گل زده بود هوگو کاردوزو آلوس. توجه اکنون باز با ادواردو آگنالدو از تماشابینان عزیز و بازیگر دسته سپر که در ادامه میتواند او باز سپر رو در حساب پیش برآورد یا نه. اقبال واسیزاده او رو داشته میگیرد نوردین جباروف. واسیزاده کامیلیو شور بیشتر می شود از جانب بازیگران دسته سورو کمپانیا. هجوم نوبتی دسته سورو موفق نمی شود سمندر ریزوموف و هنوز هم در اختیار بازیگران دسته سورو کمپانیا است. جباروف و اینجا اکنون جباروف درست‌تر توپ رو به هم دستش پس دادن نمیتونه. هم نوردین جباروف و هم سعید توروبیده در خط دروازه دسته سورو کمپانیا بسیار فعال. دو دروازه‌بان خوب رو در اختیار دارد دسته سورو کمپانیا. سالاموف کوشش بازیگران دسته سورو کمپانیا و اینجا بسیار هم یک ضربه استوار زده می شود از جانب دلشاد سالاموف و آن رو برطرف کرد رودریگو آنتونیو. کامیلیو فرصت برای بازیگران دسته سپر اینجا پیدا می شود. بسیار هم پسی خوب رو انجام میدهد و هم دستش ادواردو آگنالدو اما اینجا موفق نگرد. لوکاس ناکازاتو سالاموف پر از دست میدهد محمد رجبوف اکثر هجوم دسته سپر و اکنون اینجا میتوانست که آگنالدو ادواردو به اقبال واسیزاده هم پاس بدهد. بلندتر ضربه میزند واسیزاده. لوکاس ناکازاتو مربی خوبی بازیگران دسته سپر فرصت هست برای ادواردو آگنالدو اما موفق نمیشود. زود به عکس الهجوم میگذارند بازیگران سورو کمپانیا و توپ رو همسایه میشوند باز بازیگران دسته سپر. اقبال واسیزاده رافائل کامیلیو واسیزاده دیگر باره نصیب به کناری راست فشار بیشتر می شود از جانب دسته سپر. اینجا ضربه که هم بود بسیار خوب بود از جانب اقبال واسیزاده. حالا کنون اندک نفسش رو راست میکند اقبال واسیزاده و به جای او پرویز رحمتوف به میدان.
Хаматов. Камильо. Эдуардо. گوشه بازیگرانی دسته سیپر در سکندر راست میدان هجومی دسته رو اندازی کردن میشد. فرصت هست برای بازیگرانی دسته سیپر و اکنون اینجا ببینید که چگونه یک درهم بر همی در داخل جریمه گوی دسته سورو کمپانیا با میون میآید و در همین فرصت ارکین اهرامزاده و رافائل کامیلیو فرصتی خوب داشتن. فشار بیشتر می شود از جانب دسته سیپر. نه دسته در عموم در سوپرلیگ تاجیکستان ناید به فوتسال اشتراک میکنند. تماشاگران عزیز، سورو کمپانیا، امونتبانک، استقلال، سومون و پایتخت از شهر دوشنبه هستند. سیپر، استروشن، خوجند از ولایت سوخت، دسته اگر باشد از نوحه توبه مرکز است. در ولایت ختلون دسته فوتسال نیست. البته باید سالهای آینده نیز در ولایت ختلون نیز دسته فوتسال تأسیس و در سوپرلیگ تاجیکستان اشتراک نماید. البته دسته هستند باید حیاتشون رو دوستان پرقوتر کنند تا در سوپرلیگ رقابت پذیر باشد. گوشه‌نوبتی بازیگران دسته سورو کمپانیا، سمندر ریزوموف، کازاتو، ریزوموف، سولیوف، کازاتو، فشار بیشتر می شود از جانب بازیگران دسته سیپر. عقب نشینی کرده استونند بازیگران دسته سورو کمپانیا. جباروف، ضربه او اکنون بدون نتیجه. توپ به سمت لوکاس ناکازاتو آمد اما بلندتر. پنج دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی بخوری میونه دسته سورو کمپانیا و سیپر باقی مانده است. البته 5 دقیقه در فوتسال خیلی زیاد است. در فوتسال حتی میتوان در چند ثانیه کلا حساب بازی را تغییر داد. برای همین حالا هم سورو کمپانیا و هم سیپر فرصت دارند. اگر سورو کمپانیا تواند که پیروزی به دست آورد پس شماره امتیازش رو با 39 عدد میرساند. در صورت پیروزی سیپر باشد شماره امتیازش رو با 23 عدد میرساند. موفق نمیشد فیروز سندوف. ریزوموف کوشش نوبتی بازیگران دسته سورو کمپانیا فرصت پیدا بشود از پای نفتاد اکنون سمندر ریزوموف و صدای اشتکی دوباره اساسی و خوری ابوبکر محمدوف نیز اینجا بلند میشود. کارت زرد با اقبال واسیزاده نشان داده میشود. در قسم اول از سایت دسته سیپر رافائل کامیلیو کارت زرد گرفته بود. باید اکنون با همین ضربه جرمی دسته سورو کمپانیا متوجه میشم که چگونه آن را اجرا میکنند. حالا تایم اوت گرفته میشود.
акнун дар ҳамин 1 дақиқае ки ҳаст ҳам сармураббии дастаи Сипар Валиҷон Валиев ва ҳам сармураббии дастаи Сорокомпания Пайра Воидов ба дастпарваронашон мефаҳмонанд ки дар идома дар 4 дақиқаи дигаре ки боқӣ мондааст чӣ гуна бояд дар майдон бозӣ кунанд то ҳисоб тағйир ёбад, то албатта тавонанд ки дастаҳо имтиёзҳои лозимаро касб кунанд. таъқибкунандаи дастаи Сорокомпания ҳоло дастаи Амонатбонк аст. баъдан Истиқлол, Истаравшан ва Сипар. асама дастаи заиф дар мавсими имсолияи Суперлига ин дастаи Пойтахт мешавад. танҳо 1 имтиёз дорад. бояд мутаваҷҷеҳ мешавем акнун тамошобинон азиз дар назди туб аст Идрис Ёров. Родриго Антонио мавқеъ мегирад. зарба намезанад Идрис Ёров бо бозигузори проба бозӣ медаронад ва бисёрам як зарбаи қавӣ дар иҷроиши Хуго Кардозалвес. бисёрам як тактикаи хубро кор мебаранд дастпарварони Пайра Воидов. бубинед ки дар назди туб буд Идрис Ёров ба пеш рафт. ҳоло инҷо нофаҳмӣ миёни бозигарон сар мезанад. тамошобинон азиз. дарвозабони дастаи Сипар худро нигоҳ доштан наметавонад дигар. бояд мутаваҷҷеҳ мешавем ки онҷо чӣ сар зад. акнун ҳоло бояд ором созанд бозигарони ҳам Сипар ва ҳам Сороро ва ин хархашам албатта қатъ гардад ва бозӣ идома ёбад. ва биёд акнун ба ҳамон ҳолате мутаваҷҷеҳ мешавем ки Хуго Кардозалвес гол зад. дар назди туб дар зарбаи ҷаримавӣ буд Идрис Ёров зарба назад ва ба назди дарвозаи дастаи Сипар рафт. Лукас Наказато бошад тубро ба Хуго Кардозалвес пас дод. Алвес бошад бо як зарбаи дарвоза куб тубро ба дарвозаи Сипар зад ва ҳисобро 3-2 намуд. дар ҳамин гуна фурсатҳое ки тамошобинон азиз ҷангу хархаша рух медиҳад бояд танҳо бозигароне ки дар майдон ҳастанд бояд ҳамонҳо дар майдон бошанд. нафарони баъдӣ бояд дахолат накунанд. нафарони баъдӣ албатта бояд ҳатто вориди майдон нашаванд. касе ки вориди майдон шуд бояд аз ҷониби довар ҷазо ҳам дода шавад. корти зард, корти сурх ва ки корти сурх нишон медиҳад довар. акнун бо довар баҳс мекунанд бозигарони дастаи Сорокомпания. инҷо нишон дода мешавад ки Идрис Ёров корти сурх гирифтааст. албатта дар хотир дошта бошед дар қисми аввал низ Идрис Ёров як корти зард дошт. корти зарди дуюму бадал ба корти сурх шуд. корти зард ба дарвозабони дастаи Сипар ҳам нишон дода мешавад ба Родриго Антонио. ва ҳамчун як корти зарди дигар ба бозигари дастаи Сипар нишон дода шуд ки он албатта Эдуардо Агналдо аст.
бозӣ идома меёбад. акнун тамошобинон азиз, дастаи Сорокомпания як нафар кам акнун бозиро идома медиҳад. ҳисоб 3-2 ба фоидаи Сорокомпания мешавад. 4 дақиқа дигар боқӣ мондааст ва дар идома мебинем ки акнун бозигарони дастаи Сипар оё метавонанд ҳисобро баробар кунанд ва ё дастаи Сорокомпания метавонад ки камбек кунад. Бруно Петерсон фишор бештар мешавад аз ҷониби дастаи Сипар. ва чӣ гуна фурсати хуб буд барои Иқбол Воситзода, аммо дурусттар кунҷи дарвозаи Нуриддин Ҷабборовро ба нишон гирифта натавонист. Рафаэл Камилио Парвиз Раҳматов, Иқбол Воситзода. акнун 5 нафара дар хати ҳамла ҳастанд бозигарони дастаи Сипар. дарвоза холӣ аст. як иштибоҳ метавонад ки албатта барои дастаи Сипар бисёрам таваккали калон бошад. хело таваккал кардану пурра дар хати ҳамла ҳастанд барои баробар кардани ҳисоб. Ҷабборов зудтубро ба бозӣ медарорад ва акнун дар ҳамин фурсат муваффақ намешавад Гуго Кардоза Алвес. дастаи Сорокомпания тамошобинон азиз дар оғози мавсим низ якчанд бозигарони эрониро ба ҳайат ҷалб кард. албатта аз миёни онҳо танҳо дарвозабон Саид Туробидеҳ дар ҳайати даста боқӣ буд. дигар бозигарон гарчанде ки то анҷоми нима аввали мавсим дар ҳайати дастаи Сорокомпания буданд, на чандон хуб аз худ даракам дод. аммо бо ҷалби бозигарони бразилие мебинем ки ҳайати Сорокомпания бисёрам пурқувват ҳам шудааст ва ҳатто даста тавонист ки дар даври гузашта дар даври 13 дар бозии марказӣ муқобили қаҳрамони феълӣ дастаи Истиқлол зафар ёбад бо ҳисоби 2-0. дастаи Сипар низ тамошобинон азиз дар нимаи дуюми мавсим ҳайаташро мукаммалтар кард ва махсусан аз он бозигароне ки ба ҳайати даста омаданд бисёрам фаъол аст Эдуардо Агналдо. бозигарони дастаи Сипар акнун фишорро идома додан мегиранд, чунки дар ҳисоб хафо монданд. зарбаи Воситзода ва сейфи олӣ аз ҷониби Нуриддин Ҷабборов. зуд ту ба бозӣ дароварда мешавад. Рафаэл Камилио, зарбаи Камилио ва боз ҳам Ҷабборов метавонад ки бартараф кунад. 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. ҳам Сорокомпания ва ҳам Сипар акнун бояд дақиқаҳои боқӣ мондаро, албатта дастаи Сорокомпания дар нимаи майдони хеш хоҳад буд ва Сипар бошад бештар ба ҳамла таваҷҷӯҳро равона кардааст. Рафаэл Камилио, фишори бозигарони дастаи Сипар.
دسته سورو کمپانیا رقیبانی بعدیش تماشاگران عزیز این دسته های پایتخت ریگر و امانت بانک خواهند بود. روز 16 فوریه با پایتخت بازی میکند، روز 2 مارس با ریگر و روز 9 مارس با امانت بانک. دسته سپر باشد روز 16 فوریه با دسته ریگر بازی میکند. روز 23 فوریه با امانت بانک، روز 1 مارس با خوجند و روز 8 مارس با استرافشان. روز بعدی دسته در نیمه دوم موسم سوپرلیگ تاجیکستان. کوشش بازیگران دسته سپر 30 ثانیه دیگر باقی مانده است تا انجام وقت اساسی بخوری، تا انجام صدایشتکی دوور از انجام بازی. کره بازیگران دسته سپر حالا توجه را به خط حمله کردند. کره بازیگران سورو کمپانیا باشد در خط دفاع هستند. موفق نمیشود در همین فرصت ادواردو اگنالدو. سولیف توپ از میدان بیرون شد. زود آن را اکنون به بازی می‌درآورد لوکاس ناکازاتو. آخرین فرصت برای بازیگران دسته سپر و تمام تماشاگران عزیز، صدایشتکی داور اساسی بخوری ابوبکر محمدوف از انجام بازی دور 14 سوپرلیگ تاجیکستان اوید به فوتسال میان دسته سورو کمپانیا و سپر از انجام کلاسیکوی فوتسال تاجیک میان این دو دسته درک میدهد. دسته سورو کمپانیا توانست که با 23 بر 2 بر سپر ظفر یابد با دوبل هوگو کاردوزو آلوس و گل ادریس یوروف از سایت سپر باشد. ادواردو اگنالدو دوبل کرد و بهترین بازیگری بخوری از سایت دسته سورو کمپانیا هوگو کاردوزو آلوس اعتراف می‌گردد. اکنون سورو کمپانیا شماره امتیازش رو به 39 عدد میرساند. در زین اول بوس هم موقعش رو سوارتر میکند. دسته سپر باشد با کسب 17 امتیاز در زین پنجم باقی ماند. در همینجا در مجمع ورزشی کاخ عالم گزارش مستقیم خش رو به انجام میرسونیم. با شما بودم من شوره فریدون سفرزاده. صحتمند و پیروز بمونید. خیر.